бекорӣ вабои тан аст. мудом ки бекорӣ дард меорад, пас ҳар лаҳзаву ҳар соат бояд омӯхт то ҳунари волоеро ба даст овард. дуруд бинандагони азиз, барномаи навбатии эҳёи ҳунар аст меҳмони хонадони шумо ва имрӯз мо омадем ба ин даргоҳи маърифат ки меҳмони навбатии барномаамонро дарёбем. пас биёед меравем ва аз наздик шинос мешавем. кандакорӣ аз ҳунарҳои қадимии шарқ аст ки дар тоҷикистон зиёд рушд кардааст. кандакорӣ усули коркарди бадеии чӯб, санг, устухон, гач, гил ва ғайра ки бо роҳи кандану бурида гирифтан иҷро карда мешавад. кандакорӣ яке аз бостонтарин ва маъмултарин намуди санъати амалист. кандакорӣ дар меъморӣ, ороиши биноҳо, истеҳсоли ашёву анҷоми рӯзгор ва ғайра истифода мешавад. устоҳои тоҷик асосан чӯби арча, чанор, тут, чормағзро ба кор бурда аз онҳо ашёҳои рӯзгор, коса, табақ, кавш ва қолибҳои махсус барои нусхапартоиву нақшу нигори матоъҳои пахтагин истифода мекунанд. имрӯзҳо дар тоҷикистон маҳсули дасти кандакоронро дар сутуну дару тирезаҳои ҷойхонаҳо, осорхонаҳо, қасрҳои фарҳанг, биноҳои маъмурӣ дидан мумкин аст. дар осорхонаҳои кишвар намунаҳои олии кандакорӣ ҳифз шудаанд. санъати муосири кандакории чӯбии тоҷикон дар ду самт инкишоф меёбад: мардумӣ ва касбӣ, вале дар ҳарду ҳам анъанаҳои асримёнагии санъати ороишӣ нигоҳ дошта шудааст. услуби мардумӣ идомаи анъанаҳои пешин буда дар деҳот бисёр вомехӯрад. кандакории касбиро имрӯз бештар наққошону меъморони соҳиб маълумот дар бунёди биноҳои муҳташами фарҳангию маърифатӣ ба кор мебаранд. меҳмони навбатии барнома Иномиддин Сангов мебошад ки ба ҳунари волои кандакорӣ аз хурдӣ шавқу рағбати зиёд дорад. Иномиддин аз синни 15-солагӣ аллакай ба кандакорӣ машғул буда дар озмунҳои зиёде иштирок кардааст. вале ин барояш кофӣ набуда, соли 2019 барои ба пурраги омӯхтани ин ҳунар ба Донишкадаи давлатии санъат ва дизайни Тоҷикистон омада, боз нозукиҳои кандакориро дар ин даргоҳ аз худ карда истодааст. ҳамроҳ бо ҳамкурсонаш шоҳмот, дару тиреза, сандуқчаҳои гуногун ва боз ашёҳои зиёди зебову дилрабои кандакориро омода намудаанду хушбахт аз он аст ки имрӯз дӯстони зиёдеро маҳз аз рӯи ин ҳунар пайдо намудааст. сараввал шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд. меҳри бепоёни ана ҳамин ҳунари волои кандакорӣ аз куҷо пайдо шуд? албатта ҳар як шахс аз хурдӣ ба худ як мақсад мегузорад. мақсади ман ин буд ки бояд касб омӯзам ва роҳ овардам ба ҳунари кандакорӣ. то имрӯз бошад ман ҳунари кандакориро аз худ наистодам ва то ин вақт хело ҳам нозукиҳои ин ҳунарро аз худ намудам. вақте ки ба ин ҳунар роҳ овардам, дар синфи 8 мехондам, дар мактабамон устодам Холматов Сиёвуш буд ки ман ба он кас муроҷиат намудам то ин ҳунарро ба ман омӯзад ва он кас ҳам розӣ шуданд. дар назди устодам иловагӣ гирифтам ва баъд аз хатми мактаб барои ҳунари худро сайқал додан ба Донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон дохил шудам. ҳозир бошад курси 3 ҳастам ва дар назди устодам Маҳмудов Саид ин касбро аз худ намуда истодам. аз пештара то имрӯз боз кадом намуд навовариҳоро омӯхтед? албатта барои ҳунари кандакориро аз худ намудан бояд ки аввал рассоми хуб будан дар кор. барои кандакорӣ кардан аввал мо нақши онро мекашем ва мо бояд аввал рассоми хуб, наққоши хуб бошем, то ин ки он чизҳое ки дар кандакорӣ истифода мебарад ин ҳамааш аз як реша гирифта ва решаи онҳо ин нақши миллӣ мебошад ки мо бояд онро сараввал аз худ намоем. аз ин бармеояд ки сараввал рӯи коғаз онро тарезӣ мекунед ва баъдан рӯи чӯб? бале, аввал мо дар коғаз нақши худро мекашем, фикру ақидаҳои худро рӯи коғаз меорем, баъдан нақшро ба рӯи чӯб гузаронда пас онро кандакорӣ мекунем.
нафаре ки анамин ҳунари рассомиро натавонад чӣ? нафаре ки ҳунари рассомиро натавонад барои он нафар хело ҳам ин омӯхтани ин касб душвориҳои зиёд меорад. фикр мекунам нафаре ки рассомӣ карда наметавонад, он кас кандакор ҳам кандакори хуб шуда наметавонад. Кандакориҳоро зиёдтар аз кадом чӯбҳо истифода мекунанд? зиёдтар мо кандакориҳоро аз чӯби чормағз, аз чӯби зардолу, аз чӯби тут, ки ин чӯбҳо барои кандакорӣ кардан яъне зиёд мушкил нест дар онҳо кандакорӣ кардан. чӯби зардолу аз ҳама хубтар барои кандакорӣ кардан. Аввалин кандакории намудаатон чӣ буд? аввалин кандакории намудаи ман ин сандуқчаи хурдакак буд, ки дар синфи ҳаштумӣ онро сохта будам ва то ҳол он кандакориам дар хонаамон, ки ба модарам тӯҳфа карда будам, истодааст. Гаҷкорӣ аз навъҳои дигари кандакорист, ки ба он дар вақти гузашта бисёртар шоҳу ҳокимон майл доштанд. имрӯзҳо чӣ ба ин гуна навъи кандакорӣ майл доранд ё на? бале, албатта ин гаҷкорӣ, наққошӣ, кандакорӣ инҳо ҳам аз як решаанд. ба якдигар алоқаи яъне зич доранд. агар ки мисол гаҷкорӣ кунем, гаҷкорӣ камтар кораш нисбат ба кандакорӣ осонтар аст. гаҷкориро мо метавонем ба як асбоб гаҷкорӣ намоем. дар кандакорӣ бошад мо якчанд асбобҳоро истифода мебарем. Сангтарошӣ, сангкорӣ ва ҳаккокӣ ин санъати ороиши амалии тоҷикон мебошад ва анамин ҳунарро ҳамчун як шохаи кандакорӣ гуфта метавонем ё на? бале, чӣ тавре ки дар қаблан қайд намудем, ин ҳамааш аз як реша иборат аст. яъне ки сангтарошӣ ҳам ба ҳунари кандакорӣ як робитаи зич доранд. фақат ки технологияи сангтарошӣ аз ҳунари кандакорӣ фарқ мекунад. пештар асоси кандакориро дарахтон, меваҳои гуногун ва паррандаҳо ташкил мекарданд. айни замон чӣ? бале, албатта ҳастанд. ин нақшҳоро нақшҳои зорморфӣ мегӯянд, ки дар он зиёдтар нақшҳои ҳайвонот, паррандагон, гулу бутаҳо зиёдтар дида мешавад. тибқи маълумоти таърихӣ, давраи темуриён дар он замонҳо зиёдтар нақшҳои рустани шакл ва геометрӣ истифода мешуданд. ана ҳамин нақшҳоро айни замон истифода мебаред ва кадоми он мушкилтар мебошад? бале, ин нақшҳоро ҳам истифода мебарем. ҳастанд нақшҳои геометрӣ, баъд зорморфӣ, барҷаста. аз ҳамаи ин нақшҳо фикр мекунам нақшаи ин зорморфӣ мушкилтар мебошад, ки дар он ҳамон чӣ хеле ки гуфтем расми паррандаҳо, ҳайвонҳо зиёдтар вохӯрдан мумкин аст. ин як кори эҷодӣ ман барои ҳамин намоиш карда мондагӣ номаш COVID-19 ном дорад. ина аҷоиботаш чӣ? мо пеш аз кора сар кардан фикру андеша карда як эскиз пайдо мекунем, як чия карда баъд нақшиша мекашем. инҷа нақша бо кирму COVID-19 забт карда шудагӣ, ман агар дида бошед хеле чи ҳамаш кирм задагӣ. ин кор дутарафа, кори номаш барҷаста, ин кандакории барҷаста. хафои ин кор инҷа ба саломатшавӣ ном дорад. ин тарафи ҳамин кор саломатшавӣ. аз 4 гули оддӣ 2 композитсия иҷро кардагӣ. ина душвориш барои ҳамин, ки мо аз 4 гул 2 композитсия тайёр мекунем. инҷа ба ҳама чиз шукуфон, ҳама сохт саломат. баъд ана бо инҷа табақҳои деворӣ. ин табақи ороишӣ дарунаша кардагӣ. яхело фармоиш метиҳанд, ки ана хел дарунаша кардати мо барои ороиш мекунем. яхело барои истифода дар рӯзғор. анинаш мумкин ҳам барои ороиши гӯем ошхонаи худ ҳам авқот хӯрдан мумкин таган пушташ тоза. ин аз дарахти чормағз шудагӣ кандакорӣ дар рӯи табақ.
ман инҷо хеле нақшҳоро мебинам, вале намедонам ки кадоми он чӣ гуна нақш аст. бале дар ин ҷо нақши геометрӣ вохӯрда наметавонем, чунки нақши геометрӣ дар ин ҷо нест, аммо ана ҳамин нақши ислимӣ ном дорад. рушди ҳунарҳои мардумӣ ки бо иқдоми асосгузори сулҳ ва ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод карда шуд, дар ҳунари шумо чӣ гуна беҳбудиҳоро фароҳам овард? бале албатта барои аз нав эҳё намудани ҳунари кандакорӣ, яъне муҳтарам ҷаноби олӣ дастур доданд ки соли 2018-21-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намоянд ва дар ин сол ҳунари кандакорӣ тавонист ки сайёҳони дохилию хориҷиро диққати онҳоро ба худ ҷалб намояд. то имрӯз дар чӣ қадар озмунҳову намоишҳо иштирок кардаед? то имрӯз зиёда аз 110-120 озмуну намоишҳо ки дар дохили шаҳр дар ноҳияҳои дурдаст баргузор мегардид иштирок намудам. барои нафароне ки анамин ҳунарро аз худ карданянд ба онҳо чӣ тавсиҳот додани ҳастед? барои он нафароне ки ҳунарро аз худ намуданд, аз худ карданӣ ҳастанд, яъне ки аз ягон мушкилӣ тарсидан дар кор нест. вақте ки дар дил шавқу рағбат зиёд аст, бояд онро амалӣ намоем, чунки агар ки мо битарсем аз ҳунар, ин ба фикрам ки ба ягон қулаи баланд моро намерасонад. дар оянда боз чӣ нақшаҳо доред? дар оянда нақша дорам ки ҳунарро ба пуррагӣ аз худ намоям ва шогирдони зиёдеро дар ин ҷода тарбия намоям. бори дигар шуморо ба барнома хушомадед мегӯям. ташаккури зиёд. хайр бинандагони азиз, то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.